Ёқубов ин аз ана ҳамон хурдӣ ба пул дода шудагӣ буд, зеро ки дар давраи ана ҳамон гӯем ки корияш дар шаҳри Хуҷанд истиқомат мекардагаш, ки имрӯз онҳо мегӯянд ки ислом масалан дар бораи ислом гап мезананд, ҳар гуна гапҳо аз номи ислом гап мезананд, лекин дар ислом оварда шудааст ки парасент ин аз ҳама чизи ҳаромтарин аст, ки Илҳом Ёқубов дар вақти ана ҳамон зиндагӣ ва фаъолияташ ба ана ҳамин кор ҳатто бо ана ҳамон парасентҳои баланд ба мардум маблағ медод. ва дигар ана ҳамон хусусиятҳои Илҳом дар он аст, ки Илҳом ва ба монанди Илҳом Муҳиддин Кабири роҳбарони инҳо ҳамашон шахсиятҳое ҳастанд, ки инҳо фурӯхта шудаанд ва онҳо ҳар он чи ки ана ҳамон хоҷагони худашон мегӯянд, онҳо вазифа доранд, ки ана ҳамонро иҷро карда бошанд. ва мо ба ин гуна палидон разилон мегӯем, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ин гуна рӯзҳоро дар солҳои 90 аз сар гузарондагӣ буд ва ана ҳамон аллакай дар ин бора дар ин самт яъне таҷриба дорад ва мардуми азизи ана ҳамин Тоҷикистони азиз хуб медонанд, ки ин гуна ашхосе, ки дар ҳақиқат ягон кас ҳам нестанд, чӣ мехоҳанд ва бар зидди ана ҳамин Тоҷикистон аз берун истода ҳар гуна сангҳои партофта истоданд. Илҳом Ёқубов як бор ана ҳамон таҷрибаи худаша, зиндагии ҳолномаи худаша бояд варақгардон кунад, ки ӯ кӣ буд ва чӣ шуд. Инҳо дар ана ҳамон ҳизби террористӣ экстремистии Наҳзати Ислом вақте ки фаъолият мекарданд, ана ҳамон фаъолияти ғаразнокии инҳо аз ҳамон ҷо аллакай шурӯъ шуда буд ва ин ҳамаш бо мурури замон ошкор шуда истодааст. Инҳо ана ҳамон решаҳое ҳастанд, ки дар оғози солҳои 90 дар Тоҷикистони азизи мо ана ҳамон пинҳон буданд. Имрӯзҳо бо мурури замон рӯи об баромда истоданд ва тамоми халқ аз ин гуна шахсон аз инҳо бохабар шуда истоданд. Мо хеле хуб медонем, ки ин гуна ашхосон ҳадафҳои нопоки худро доранд ва ҳадафи асосии ин гуна шахсони нопок, нохалаф ва бадхоҳи миллату давлат боз мехоҳанд, ки ана ҳамон рӯзҳое, ки дар солҳои 90 ба сари мардуми тоҷик омадагӣ буд, ҳамонро боз дубора бо ҳар гуна ана ҳамон дасисаю фитнаҳо боз дубора ташкил намоянд. Мо хеле хуб медонем, ки ҳар он шахсе, ки дар бораи ана ҳамон ватан, миллати худаш ва дар баробари ана ҳамон гӯем, ки дар ҳамин ҷо зиндагӣ кард, зодаи ҳамин ватан миллат аст ва қадри ана ҳамин обу хоку нону намаки ҳамин сарзаминро надониста имрӯз дар ана ҳамон мамлакатҳои хориҷа ана ҳамон бар зидди Тоҷикистон ҳар гуна гапҳо мезананд, нооромӣ ва тинҷию сулҳу субота намехоҳанд, инҳо ягон рӯз ана ҳамин нону намаки Тоҷикистони азизи мо онҳоро кур мекунад ва онҳо ба рӯзҳои сахттарин гирифтор хоҳанд шуд. аз ҷумла Илҳом Ёқубов, ки яке аз ана ҳамин ашхосон мебошад, мо боварии комил дорем, ки ана ҳамон Тоҷикистони азизи мо нону намак, обу хоки Тоҷикистон Илҳом Ёқубовро низ кур хоҳад кард.